Холазор айҷон меса холазор. Айҷон меса ку. Ман ахир Қумсангир омадастам бародар. Ба ҷо мерай насиб ка боша? 6 моҳ шуд жда дорам. На билет, на поезд, на самолёт. Ай пиям коронавирус мондем. Ҷо мерай ку? Ман бояд Красноярск бизанам, акнун по пути чӣ омад через Ӯзбекистон, Ошқати ва Қазоқистон. Задам омадам ҳамиҷа. Свердловск дорам ман. Ана ра хешта ро хабар мегирам. О, насиб ка боша, бо ҷо мерам? Челябинск мерам. Пеш ки, пеш пи, пеш ки мерам? Ҷанам Абдухолиқ. Ана хоб Абдухолиқ ба ҳам телефон гап мезад. Иш, иш, падар наалат. Это перепут карда намефаҳмад барои Россия. Ана ӯ ҷияни ман телефон абишадим кардагия. Командирский. Ҳамҷа баъдам хештабро хабар мегирам зиёра. Я зиёрат мерам, баъд акид насиб ка боша тарафи Новосибирск, Красноярск рафтанием. Бо насиб ка боша ба куҷо мерай бо охи? Баъд аҷа бо мегардам Нижний Тагил мерам, хештабро хабаргирӣ. Ин човандоза баъд чанд сум хариди холазор? Ку ягон нарх фарқ? 100 российский харидагии ман. 120 000? Ана ҳозир 300 000 дар савдои намефурӯшимаш. Чӯ намефурӯшӣ? Не, арзун нарх не. Хаяго лаби ҷӯй ёраки нағзак лаби ҷӯй то тар нашавад се баргаҳои лаби ҷӯй. Эй хона кия? И хона хонаи боби акияи. Пашақилдӣ. Не бо пашақилдӣ ҳами хар ҳами бадаги мекарати. Ина иш иш як ош кенда як кахмас гишнаш. Хай баъд и насиб ка боша ба куҷо ра ки мени баъд ба иха? Ба и хар куҷо мера? Нижний Тагил мерам. Нижний Тагил? Пеши ки мерам? Ау. Ба куда? Куда пойдешь потом? Хуна Мироҷ? Да, да, да. Потом это пускай что-нибудь покушает, она голодный вроде, да, дядя?